سلام علیکم دوستان بینندگان و مخلصان دائمی شبکه سفرخورد تیوی. روزی هر یک شما بخیر و شاد باشد دوستان عزیز. و در نوار امروزه ما باز یک ремонти нав, яъне гилпартҳои бо узорни валик бародарон, ҳозир дар ёвон қарор дорем. Рост камтар хира омаде се камерамона. худо хоҳад ҳамин хонара гил мепартоем. хона шпаклёвка задагия ина бародарон, грунтовка таги филмсошам заги бизай. иншаллоҳ гил мепартоем ба номери 22 свети сиёҳ хати бо далши навор мекунем, пешкаши шумо мегардонам. дастгира фаромӯш намекунем, ҳам лайкора мемонем. ина бародаро мо гилапартофтем свети сиёҳ колери номери 21 хати ёфт кунед. хел ба зеб омадагия ва бисёриҳо мегуфтанд ки дар болои шпаклёвка гила бизанӣ ё ки дар болои эмулсия задагӣ боша баъд гилпартои хубай. бародаро дар болои шпаклёвка ба фикри ман беҳтарин меояд. ба чӣ хотир беҳтарин меояд ки шпаклёвкае агар сафед боша, зар невз сафед боша, эмулсия кардан шарт нест. дар болои ӯ мезанӣ ранг хушрӯ питатса мехӯрад, лакам мезаниш лакшам хушрӯ питатса мехӯрад, мақсад дупуста намешавад. агар эмулсияро задагӣ боша ай болош баъд гилпартои лак бизанӣ, случайно эмулсия кадоме задагӣ боша, грунтовка кагӣ набоша ё хушрӯ задагӣ набоша, хулос гап грунтовкаш эмулсия дупусташи хес намегӯяд ки эмулсия хесагия, мегӯяд гили задагиш нитоа ё ки клешкамай ё лакша ҳалол назадая, хулос гап кори хита нол мекунад. агар эмулсияро хитон задагӣ бошен, ба чени дилтон грунтовка кагӣ ё эмулсия задагӣ бошен, гила партоен ба дили пир, мақсад 100% меояд. агар ки эмулсияро хитон назанен, хубтараш дар болои шпаклёвка бизанем беҳтарин меояд. ина нигоҳ кунед бародаро, чӣ хел фасон омадагия гил. ва касоне дар хел ремонтҳо маъқулае метавонанд дар номерҳои болои экранмондагӣ дар ватсапи мо бинависонанд. насhoти нархамво суҳбат мекунем, ки ҷоида боша ремонтам мерем бародаро. ва касоне дар хел валикҳо ё ки аппарат дар кора метавонем муроҷиат кунем дар номерҳои болои экранмондагӣ ватсапда. иншаалло дастсафка мекунем, ранги тайёр, гил, аппарат, лак, зарҳал, чизе ки дар кор боша ба ҳар як шуморо дастсафка мекунем. ва ки ҷоида бошен равонам мекунем бародаро, бе проблемае дастсафкаш. ва дастгира фаромӯш намекунем, лайкора мемонем, фикротонро дар комментария менависем.